салом алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истодаед, шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯз мехоҳам барои тамоми шахсоне ки мехоҳанд дар ширкати Фабели бо мо ҳамкорӣ намоянд, як хушхабари олиро хотир расон намоям. Нафаҳмидам нагӯед, нашунидам нагӯед. биёед аввал як чизи олиро тамошо мекунем, баъдан суханҳои худро идома медиҳам. рафтем. оё шумо мехоҳед ки ана ҳамин гуна кастрюли олиро ки бо антипригарни покрития аст, яъне ки хӯрокҳои шуморо намесӯзонад, тӯҳфа гиред. ҳамагӣ бо нархи 10 дирам. шумо мебояд ки шартҳои бениҳоят осонро иҷро намоед. чӣ гуна? якум, дар рақамҳое ки дар зери видео мебинед дар WhatsApp менависед, мо шуморо ройгон аъзо менамоем. дуюм, аз рӯзи душанбе, яъне аз рӯзи 19 бо нархи 225 сомон маҳсулот фармоиш медиҳед ва соҳиби 20% тахфиф мегардед. ва аз рӯзи 9 январ боз як бор дигар маҳсулот фармоиш медиҳед бо нархи 150 сомон ва ҳам соҳиби 20% тахфиф мешавед ва ҳам соҳиби ана ҳамин кастрюли оли 450 сомона. мехоҳам барои шумо хотиррасон намоям ки ин кастрюл 2,4 литр ҳаҷми ғунҷоиш дорад, баландиаш 9 сантиметр ва антипригарни аст. як бор дига мегӯям ки намесӯзонад ва барои саломатӣ фоидарасон аст, яъне природни, экологически аз маҳсулотҳои тозаву безарар сохта шудааст ва боз ана ҳамин рангаш интерактиви ранг ном дорад. ана ҳамин рангаш 3 слой дорад, яъне барои зиёда аз 3000 маротиба зиёд пухтани хӯрок пешбинӣ шудааст. яъне шумо метавонед ки 3000 маротиба хӯрок пазед дар ана ҳамин кастрюли оли. шитобед дӯстони азиз ва аз ин аксияи олӣ хафо намонед. то дидор.